салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. нилнориҳо ки ҳанӯз ҳам кӯшиш доранд ки нақши грандро дар испания ва аврупо иҷро кунанд, ҳаққи қурбонии ягон мусобиқаро надоранд. шояд Ханс Дитер Флик мехост ки бо Young Boys Швейтсария бо захираи қувва бозӣ кунад то ба рекордҳои клубӣ ва миллӣ наздик шавад, аммо ин кор баръакс шуд. мураббии олмонӣ як қисми бозингарони захиравиро барои бозии муқобили Осасуна дар чемпионат ҷудо кард ва дар натиҷа даста бохти якумашро дар Ла Лига ба қайд гирифт. тахмин мерафт ки муқобили Young Boys хатти ҳамлаи Барселона қавӣ мешавад ва даста нияти торумори рақибро дар Лигаи Чемпионҳо нақша дорад. рафти бозӣ ва дигар навгониҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навор манзуратон мегардонем. ҳатман обуна шуда моро то охир ҳамроҳ бошед. бозиҳои ҷаззоби аврупоӣ баргузор шуда истодаанд. аз Ла Лига то ба Премер Лигау Серияи А. тамошои тамоми бозиҳоро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад. дар аввалин ҳисобпуркунӣ то 8000 сомонӣ бонус бо промокоди TG Barsa пешниҳод мешавад. силкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати баровардаи Ханси Флик дар бозии хонагии муқобили Young Boys чунин буд. Рафиня ва Ямал аз дақиқаҳои аввал вориди майдон шуданд. барои пирӯзӣ бо ҳисоби 5-0 мухлисони каталонӣ истилоҳи махсуси «Ламанитаро» ихтироъ карданд. дар замони Гвардиола ва Луис Энрике чунин ихтироъоти мухлисон пас аз ғалабаҳои калон дида мешуд. ба назар мерасад ки дар даврони Ханси Флик ҳам ин анъана баргашта истодааст. каталониҳо аллакай дар чемпионат якчанд ғалабаҳои калон ба даст оварда буданд ва акнун ин ба Лигаи Чемпионҳои Аврупо низ расид ки Барса бо ҳисоби 5-0 бори аввал дар мавсим ғолиб омад. Young Boys ба таври возеҳ сатҳи лозимаро ба даст намеёрад ва эҳтимолан пеш аз муҳлат аз марҳилаи умумии Лигаи Чемпионҳо хориҷ мешавад. нилнориҳо бе фишори зиёд триёшкаро ҳанӯз дар даври аввал бо талошҳои Левандовски дар дақиқаи 8, Рафиня пас аз зарбаи Педри дар дақиқаи 34 ва голи аввалини ҳимоятгари марказии каталониҳо Иниго Мартинес ба қайд гирифтанд. пас аз танаффус мизбонон дарҳол тӯби чорумро ба ҳисоби худ илова карданд ки сипас қувваи худро ошкоро сарф кунанд. тағйиротҳои Флик ба фарқ аз мураббии Young Boys Патрик Рамен ба таври возеҳ бозиро тақвият намедод, балки танҳо баҳонае буд ки бозингарони калидӣ истироҳат кунанд ва ба бозиҳои баъдӣ нигоҳ дошта шаванд. аммо ҳатто бо чунин ранг гирифтани кор меҳмонон голи панҷумро ҳам аз дарвозаашон берун карданд ки инаш хело дарднок буд, зеро автогол дар ҳисоби капитани меҳмонон камар ҳисоб шуд. ҳамин тариқ Барселона дар иҳотаи мухлисони хеш тавонист ғалабаи хуберо ба даст орад. ҳарчанд рақиб чандон қавӣ нест, вале ғалаба аст ва имтиёз барои қавӣ кардани мавқеъ дар ҷадвали умумии Лигаи Чемпионҳо лозим мебошад. Ханси Флик ва Рафиня ки беҳтарин бозингари дидор эълон шуд, чунин суханонро пас аз бозӣ эълон доштаанд. пас аз мағлуб шудан аз Монако ва нокумӣ дар Ла Лига мо медонистем ки бояд зуд вокуниш нишон диҳем. ҷисман мо хело хубем ва бо мухлисони худ ғалаба кардан ҳамеша осонтар аст. он чизе ки дар тарзи бозии ман бештар тағйир ёфтааст, ин мавқеи ман мебошад. ман ҳамеша хоҳиши муваффақ шуданро доштаам. мо бояд ҳамеша ҳаракат кунем. новобаста аз он ки мо пирӯз мешавем ё мағлуб мегардем, гол задан муҳим аст. мо бояд бозиро каме қавитар оғоз кунем ва фишорҳои сахттар диҳем, аммо бо мурури замон ин ҳама беҳтар мешавад. мо медонем ки фарқияти хуби тӯбҳо муҳим хоҳад буд. ман танҳо дар бораи як бозингар суҳбат карданро дӯст намедорам. Рафиня бозии хуб мекунад агар бозингарони гирду атроф низ бозӣ кунанд. аз ин рӯ ман хело шудам. Ансу Фати дар ин мавқеъ бозӣ мекард, ба ҳамин хотир ӯро бо Педри иваз кардем. мо мехостем ки Педри каме истироҳат кунад. мо боварӣ надоштем ки Френки де Йонг барвақттар бармегардад, аммо ҳамааш хуб гузашт. бозгашти Френки де Йонг ва Фати лаҳзаи муҳими рақобат буд. умед ба он мебандем ки бозгашти онҳо ба фоидаи даста амал мекунад ва натиҷаҳо аз ин ҳам беҳтар мегарданд. ба ҳамин тамом дӯстон, ҳатман обуна шавед ва пайгири мо бимонед. хайр.